вазорати тандурустии Тоҷикистон бо нашри се акс хабар дод ки рӯзи 3 август вазири ин ниҳод чанде аз корафтодагонро пазируфтааст. дар хабарнома омадааст Ҷамолиддин Абдуллозода вазири тандурустӣ шахсан як қатор шаҳрвандони кишварро ки бо масъалаҳои гуногун ба вазорат муроҷиат карданд қабул намуда вобаста ба ҳалли масъалаҳои онҳо ба масъулини соҳа дастуру супоришҳои мушаххас дод. ин нахустин аксҳои нашршудаи вазири тандурустӣ баъди хабари латукуб шуданаш аз сӯи се хоҳарзодаи Эмомалии Раҳмон президенти Тоҷикистон мебошад. қаблан манбаъҳои Радиои Озодӣ гуфта буданд ки шоми 20 июл пас аз марги хоҳари президент Қурбонбӣ Раҳмонова пизишкони баландпоя аз ҷумла вазири тандурустии кишвар аз ҷониби фарзандони ӯ латукуб шуда ҷоғи вазир осеб дид. ба дунболи нашри ин хабар вазорати тандурустӣ онро беасос хонда гуфт ки Ҷамолиддин Абдуллозода барои харидории ваксинаи Спутник ба Русия сафар кардааст, вале дар иттилояи нашршудаи ахир дар бораи ин сафари вазир ва мулоқоташ бо мақомоти рус ҳеҷ ишорае нашудааст.